ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 27 апрели соли 2023 ва пешкаши шумо 13 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо бениҳоят хонаҳои хуб мегарданд. аз ҷумла квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 155 000 сомонӣ ва 125 000 сомонӣ, се хонага бо нархи 250 000 сомонӣ, ҳавлиҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархҳои 250 ва 350 000 сомонӣ, ду хонага бо нархи 170 000 сомонӣ ва инчунин ду хонага дар Правсоюзи шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои хуб, арзон ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навор монад та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ба қарибӣ иншоаллоҳ 100 000 подписчик мешавем. иншоаллоҳ ҳатман обуна шавед дӯстони азиз. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 155 000 сомонӣ. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Сино, Гипразента. дӯстони азиз, анихтараш гӯям кӯчаи Навбаҳосе, канечкаи маршруткаи 19-14-2 назди заправкаи Фарос. дӯстони азиз, як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ. албатта ки ошхона ҳаст, ҳоҷатхона ва ҳаммом ҳаст. ҳоҷатхона ва ҳаммомаш алоҳида мебошанд ва хона ҷойгир аст дар бинои новостройка дар цоколни этаж, полуподвал. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад, треза дорад дӯстони азиз ва нархи хона ҳамагӣ 155 000 сомонӣ мебошад. чӣ хеле ки дидед, таъмир дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, хонаи бениҳоят арзон дар шаҳри Душанбе. ва тамошобинони гиромӣ, соҳиби ин хона боз як хонаи дигар доранд. ман ҳамин хона мебошад, аллакай суратош сар шудан. дӯстони азиз, ин хонаам дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Гипразем ҷойгир аст, канечкаи маршруткаи 19-14-2 назди заправкаи Фарос, кӯчаи Навбаҳору 3. нархаш ҳамагӣ 125 000 сомонӣ мебошад. ин ҳам цоколни этаж мебошад, яъне полуподвал, як хонага, ошхона дорад, ҳоҷатхона ва ҳамомаш алоҳида, 30 метри квадратӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона занг занед, пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед. дӯстони азиз, марҳамат. якум хона нархаш 155 000 сомонӣ, дуюм хона ҳамагӣ 125 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, дар маркази шаҳри Исор, назди универмаг, тирезаёш аз тарафи офтоббаро. се мошина мебошад, 64 метри квадратӣ, се хонага плюс кухни плюс санузел плюс прихожка. дӯстони азиз, яъне се хонага ҳаст. бозори калон, поликлиника, автовокзал ҳамагӣ 200 метр аз хона дур мебошанд, яъне наздикии хонада ҷойгир ҳастанд. нархи хона ҳамагӣ 250 000 сомонӣ бо муомила мекунем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз як чизро хотир расон мекунем ки 300-400 метр дуртар аз хона боғчаи кӯдакона ва мактаб мавҷуд ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Исор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. ай политехникум 13 километр дур мебошад. дӯстони гиромӣ, 6 сотих замин аст. фундаментҳои гирду забор рехтагӣ, як времянкаи 4/7 дорад. алиш намешавад фақат фурӯшӣ ва дигар арзон ҳам намешавад. нархаш бошад 75 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо узкорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе агон хелускарина тамошо кунед ва WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамашонро рӯй мекунанд ва ҳазур мебинед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. Дар ҳуҷҷатҳо 1,8 сотих замин аст, лекин аз 2 сотих зиёдтар мебошад. Дӯстони азиз, 3 дар хона дорад, баня дар дарунуш, берун дар баня ҳаст, об ва барқ ҳама вақта ҳаст. Марҳамат дӯстони азиз, дар умум 2 сотих замин ва 3 дар хона дорад. Нархаш ҳамагӣ 350 000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. Дӯстони азиз, марҳамат, аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар 4 ошшона ҷойгир аст. худи бино бояд аз 7 ошшона иборат шавад. 2 хонагах бо масоҳати 51 метри квадратӣ. дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст кӯчаи ҷавонон, ҷамоати шаҳраки Сомониён, ноҳияи Рӯдакӣ. нархаш бошад 170 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед ва дар рӯи экран шумо суратҳои лоиҳаи биноя дидестед. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар даруни район ҷойгир аст. лаби роҳ, 8 микрорайон, болои канал. нархаш бо маслиҳат. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. дӯстони азиз, 4 дар хона дорад, 3 та подвал дорад ва тақрибан 3 сотих замин аст. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. дӯстони гиромӣ, ва рақамҳои расияшон имо WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона муроҷиат кунед. срочно фурӯхта мешавад ва нархаш бо маслиҳат аст. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, сиёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо узкорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел узкарина тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамаашонро роҳӣ мекунанд ва ҳамаашонро ба пуррагӣ хушрӯ мефаҳмонанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара пеши беморхонаи Навда ҷойгир аст. рӯ парои световой. 3 сотих замин, 3 дар хона дорад бо подвалаш ва нархаш бошад 175 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои расияшон WhatsApp дорад. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва чӣ хеле ки гуфтем, сиёмкаи ҳамин хоная пурраша бе ягон хел ускарина метавонед аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир аст. рӯ парои супермаркети Пайкар. 2 хонагах бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат аст. кирпич нидом, хонаҳо дурун ба дарунанд, отопление ҳаст, ҷои зурдай, мегӯяд соҳиби хона. ва нархаш бошад 43 000 $. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз хотиррасон мекунем ки хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл мо танҳо барои фаҳмидани шумо мемонем. агар не ҳамаи хариду фурӯш фақат бо сомонӣ ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, лекин аз гаи республиканскӣ, яъне аз раёсати бедаи шаҳри Душанбе 7 километр то хонара мебошад. аз бозори Балх 5 километр. 6 сотих замин аст. хонаи таъмирдоштагӣ 3 дар хона, як кухнии калон ки 48 метри квадратӣ мебошад, бо танӯрхона, бо 2 ҳаммом аст ва як хонаи беремонт, подвал, якум мансард фақат ремонт надорад, корҳои шукатур, сантехникӣ, электрикӣ кардагӣ. нархи ҳавлӣ бошад 140 000 $. боз муомила мекунем, мегӯяд соҳиби хона. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳошон дар рӯи экран. WhatsApp доранд. ва боз хотиррасон мекунем ки то хоная раҳ асфалтай ва бо барқ ва об мушкилӣ нест. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобод, ҷамоати Гулсара Юсупов. 12 сотих замин мебошад дӯстони азиз ва 2 бино ҳаст дар ҳавлӣ. якташ бинои нав, якташ дигаш бинои кӯҳна. дар бинои нав 3 дар хона ҳаст, дар бинои кӯҳнаам 3 дар хона, як калидор.
каридор хона кардагианд. марҳамат дӯстони азиз, дар умум 6 дар хона мешавад 12 сотиқ замин, деҳаи кулобуд, ноҳияи ёбон. нархаш бошад 350 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, маълумоти пурра метавонед аз ҳамин рақамҳо дастрас кунед дӯстони азиз. ва дар ин минтақа мошини фурӯшӣ ҳам ҳаст. Opel Vectra A нархаш ҳамагӣ 14 000 сомонӣ мебошад. ин мошина мо дар канали Rule TJ мошинҳои фурӯшида дар навори навбатиш мемонем. барои ҳамин ҳатман даромада дар канали Rule TJ обуна шавед. ман садпаша дар комментария мемонам. дар он ҷо мо мошинҳои фурӯшии арзонро пешниҳоди шумо мекунем ва баранда дар он ҷо маем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар назди Варзобгез ҷойгир аст. ба кавули нав 250 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад дӯстони азиз ва алиш мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, душ, хона коробка, дари главни ҳаст, як хонаш дару трезаш ҳаст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, тарафи Комсомольская озерода ҷойгир аст. дачаам мешавад карда. нархаш 620 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. 5 дар хона дорад, 2 душ, 2 ҳоҷатхона, ошхонаам ҳаст ва ҳамаи ҳамин чиз дар 8 сотиқ замин ҷойгир мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо бениҳоят хурсанд мешавем ва ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро албатта ки мегузорем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.